Дар Тоҷикистон ҳама телефону дастгоҳҳои иртиботии дорои сим-корт аз қайди давлатӣ мегузаранд. Низоми сабти имей рамзҳо аллакай ба кор шурӯъ кардааст. Чаро чунин шуд? Кадом мушкилот ба истифодабарандагони оддӣ пеш омадааст? Имей чист ва чӣ тавр метавон онро сабт кард? Дар гузориши вижаи мо бубинед. Иқдом дар бораи ба қайд гирифтани рамзҳои имей 3 сол пеш аз ҷониби ҳукумати кишвар пешниҳод шуда буд. Аз моҳи феврали соли 2023 бошад, барои татбиқи қарори ҳукумат низоми махсус ба кор шурӯъ кард. Системаи давлатии муайянсозии воситаҳои мобилии алоқаи барқӣ. Ҳадафи асосии роҳандозии чунин низом пешгирии қочоқи телефон, планшет ва дастгоҳҳои сайёр гуфта мешавад. Мақсади асосии ҷорӣ намудани система ин аз байн бурдани воридоти ғайриқонунии телефон, планшет ва дастгоҳи сайёр, сохтани махзани миллии рамзҳои имей, пешгирӣ намудани истифодаи ғайриқонунии воситаҳои мобилӣ ва коҳиш додани шумораи воситаҳои мобилӣ бесифат мебошад. Имей рамзи мушаххаскунандаи байналмилалии таҷҳизоти мобилӣ мебошад, ки ҳар як телефон чунин рамзи ягонаи худро дорад. Тибқи талаботи қонунгузорӣ, имей рамзҳои ҳама телефонҳо дар кишвар бояд ба маҳзани ягона ворид карда шаванд. Телефоне, ки рамзаш дар ин маҳзан сабт нашудааст ва декларатсияи гумрукӣ надорад, пас аз паш кардани он 30 рӯз муҳлат барои ба расмият дарории гумрукӣ ва сабти рамз дорад. Ҳангоми дар муҳлати зикр гардида сабт нашудан, он ба рӯи хати сиёҳ ворид шуда, ҳама гуна хизматрасонии алоқаи барқӣ барои он қатъ мегардад. Инҷо зарур аст аз чанд мушкилоте, ки ба шаҳрвандон пеш омада буд, қисса кард. Бархе аз шаҳрвандон ҳангоми хариди телефону планшетро баъзан бо қочоқ рӯбарӯ мешаванд. ҳангоми харид фурӯшандаҳо харидоронро мутмаин месозанд, ки гӯё телефони фурӯхташаванда дар системаи давлатӣ сабт нашудааст ва харидору мебояд танҳо рамзи имейи телефонро сабт намояд. вале дар асл ба расмият дарории гумрукӣ ва пардохтҳои дахлдор аз ҷониби фурӯшандаҳо амалӣ нагардидааст. худи сабти рамзи имей ба системаи давлатӣ комилан ройгон аст. вале ҳангоми воридсозии рамзи имей ба системаи давлатӣ, агар телефон, планшет ва дастгоҳи сайёр аз расмият дарории гумрукӣ нагузашта бошад, аз он декларатсия гумрукӣ талаб карда мешавад. бояд қайд кард, ки ба расмият дарории гумрукии мол ӯҳдадории бевоситаи воридкунанда буда, тибқи қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон барои воридоти қочоқи мол ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷиноятӣ пешбинӣ шудааст. бо мақсади пешгирии қочоқи мол хадамоти гумрук аз шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш менамояд, ки ҳангоми хариди телефон ва планшет ҳатман рамзи имейи онро тафтиш карда, барои боварӣ ҳосил намудан аз фурӯшанда декларатсияи гумрукӣ боро талаб намояд. дар декларатсияи пешниҳодшуда рамзи имейи телефон ва ё планшети харидоришаванда бояд ҳатман дард шуда бошад. дар сурати пешниҳод нагардидани декларатсияи гумрукии бор аз ҷониби фурӯшанда, ин амал ҳамчун қочоқ ҳисобида шуда, харидору мебояд аз хариди чунин телефону планшетҳо даст кашад. зеро дар сурати харидорӣ намудани мол бидуни декларатсия, пас аз 30 рӯзи тақвимӣ хизматрасонии алоқаи мобилӣ барои чунин таҷҳизот қатъ мегардад. бо ин роҳ системаи давлатӣ ҷоришуда имкон медиҳад, ки воридоти қочоқи таҷҳизоти мобилӣ аз байн бурда шавад. бояд гуфт, ки барои аз хориҷ ворид кардани дастгоҳҳои мобилӣ барои шаҳрвандон имтиёзҳо пешбинӣ шудаанд. тибқи имтиёзҳое, ки дар қарори дахлдори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод шудааст, ҳар як шаҳрванд барои истифодаи шахсияш метавонад бо худ ба кишвар таҷҳизоти мобилӣ ворид созад. вале барои он ҳатман бояд декларатсияи шакли Т6-ро пур намояд. шаҳрвандон метавонанд декларатсияи шакли Т6-ро танҳо дар ҳудуди минтақаи гумрукӣ бо нишон додани рамзи имейи таҷҳизот пур кунанд, ки комилан ройгон мебошад. дар ҳар як минтақаи гумрукӣ Wi-Fi ва QR-код фаъол карда шудааст, ки тавассути он декларатсияи шакли Т6 тариқи онлайн пур карда мешавад. ёдрас мекунем, ки пур накардани декларатсияи шакли Т6 барои қочоқ ворид шудани таҷҳизот маҳсуб меёбад. аз ин рӯ воридкунандаи молро мебояд ҳатман аз ба расмият дарории гумрукӣ гузарад.
تاجران وارد کننده تلفن ها باشد باید حتماً از رسمیات گمرکی گذرند. آنها می توانند رمزهای ایمیل را به سیستم بادو راه وارد نمایند. با حاضر شدن به دیدبانگاه های گمرکی و یا به طریق آنلاین با استفاده از پورتال یگانه ایمیل تیجی، آنها باید انداز از ارزش ایلاوه شده، خراج گمرکی و پرداخت مرافعوی را پرداخت کنند. باید قید کرد که شهروندان می توانند مقام تجهیزات خود را طریق فرمایش ستاره 3366 پنجره و یا طریق سامانه ایمیل تیجی تفتیش کنند. تطبیق سیستم مذکور با کمشوی واردات غیرقانونی، بی صفت و دزدی واسطه های موبیلی علاقه برقی باعث گردیده، رقابت سالم را در بین صاحبکاران به وجود آورده، بودجه دولت را غنی می گرداند.